маҳбуба хаёлӣ ба ноҳияи айнӣ сафар дорад. зиёда аз 4 соат аст наметавонад роҳашро идома диҳад. сангҳои лағжида роҳи Душанбе-Хуҷандро банд карданд. мегӯяд онҳоро хабар накарданд ки роҳ хатарнок аст. Мунтазир ҳозир гуфтасанд ки баъди дуруст мешад ра. Якташ гуфт ки соат 10 мана соат 1 шуд 12 бажад карем. Куҷо равем? Ман ҷо надорам хорвам. Бояд рах тоза кунам, тоза мекардам 3 соат ба давоми 3 соат иқ мошин истодагӣ. Як кӯҳ буд, аз як кӯҳпори мегирам тоза кард. Мошино ра медодан мерафт охе. ин хелаш хуб не 2 сутка шудаи мардуми бечора ра пойдеса. садҳо ронанда ва мусофирони шоҳроҳи Душанбе-Хуҷанд аз таъхири кушодани роҳ изҳори нигаронӣ мекунанд. мо бояд Россия бирем да ака. мо бояд на билет дорем ки бирем айҷа. чӣ хел на ра маҳкам аки билети мо месӯза. баъд ки ҷавоб ша мега. шумо аз Хуҷанд парвоз бояд аз Хуҷанд бипарем бирем. ра худаш маблағгузорӣ мешавад. ин аз буҷети давлат мисол рара чӣ накардест. ай буҷети мо ай шофёро мисол ай маблағ барои ра супордест халқ. чаро рара тоза намекунанд? ина имрӯз бо гуфтем то соати 11 шаб. бо мумкин ки то 11 шаб шам номаълум. чаро ки муттасадиё бояд ки техника шабонарӯзӣ бояд дар роҳ истодагӣ бошад. ҳаким Сафаров дар роҳи Душанбе-Хуҷанд кирокаш аст. ӯ дар 50 километрии ин роҳ мондааст. мегӯяд соатҳо боз мунтазири кушодашавии роҳанд, вале масъулин дар мавриди вазъияти роҳ ба онҳо ҳеҷ маълумоте намедиҳанд. суткаст ки дар ҳамин ҷое фаҳмиде ин чӣ ягон ёрдам ягон гапу чаба некунем то бечораҳо кӯдакти ягон маълумоти муайян намететон. оха вазъи мо ҳамин аст ки дар ҳамин ҷо истодем бечораҳо мусофиро азоб кашида истодем. фақат мебиём мегӯем ки мо ин хел мекунем он хел мекунем ақаллан ҳамн раҳми кӯдакои хуридо мусофира мо бурдем ҳамҷо ҷо кардем ва киса мо пул додем ки як камтар бихӯр. мена ҳозир беси ягон мошина пурсе агар ин гум ки ҳамҷо маҳкама мо зане бурем хона ба дунболи эътирози нигарониҳои зиёди ронандагону мусофирон ширкати айрес баъд аз нисфирӯзии имрӯз эълон намуд ки роҳи самти Душанбе-Хуҷандро боз карданд. дар километри 119 вай омадаги кӯҳпора хамидаги ҳамра коркард кестан тоза кардестан тоза кардан ба мардум мера ин мардума хай нашавад ки таи кӯҳпора таи сангпора монӣ барои бехатари мардума. чанд вақт тоза кардесанд? ӯ айсар 10 15 20 маротиба омадеста вай намекунад. то кай идома меёварем корои тоза кай бартараф кунам сар метиҳам. ширкати айрес қаблан аз лағжиши кӯҳпораи азим ва сангфароиҳои зиёд дар масири Душанбе чаноқ хабар дода аз мусофирон хостанд барои таъмини амнияту бехатарияшон дар ин роҳ ҳаракатро идома надиҳанд. тибқи иттилои айрес барфрезию борони шадид дар минтақаи зарафшон алалхусус наздикии нақби истиқлол сурат гирифта селу сангфароӣ хеле зиёд аст.